даври ноҳиявӣ озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. бозгӯи он аст ки насли наврас ва хурду бузурги ноҳияи Файзобод бо ҳидоятҳои раҳнамунсоз ва маорифпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо рӯ ба муассисаҳои фарҳангӣ оварда китобро барои худ рафиқи беҳтарин меҳисобанд. онҳо хуб дарк менамоянд ки мутолиаи бештари китоб ва бархурдор гардидан аз асарҳои пурмазмун захираи луғавии инсонро бой менамояд. дар даври ноҳиявӣ озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. дар ноҳияи Файзобод аз шумораи 410 нафар иштирокчӣ ғолибони даври аввали озмун осиноти 6 сола мебошад ки бо қироати шеърҳои кӯдакона имрӯз аз дӯст доштани ашъори адибони тоҷик башорат медиҳад. озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст бо сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2019 инҷониб дар саросари мамлакат баргузор мегардад. озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст соли ҳафтум аст ки дар мамлакат баргузор гардида ҳадафи аслии озмун пеш аз ҳама баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ миёни аҳолии кишвар, аз ҷумла хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, хонандагон ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, ходимони илмию адабии муассисаҳои илмию эҷодӣ, фарҳангу санъат, калонсолон, намояндагони касбу кори гуногун ва дигар табақаҳои аҳолии кишвар доир мегардад. ман Тоирова Фараҳнуш, хонандаи синфи даҳуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ба номи Саидмурод Салимов дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст иштирок менамоям. ман номинатсияи адабиёти классикро интихоб намудам, зеро осори гаронбаҳою маънавие ки аз гузаштагони сухандонамон ба мо ба мерос мондааст на танҳо зебоию ҳикмат, балки ифтихор ва ҳисси ватандӯстиро дар қалби мо ҷавонону наврасон зинда нигоҳ медорад. хушбахтона тибқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2025 дар раванди баргузории озмун дар асоси тағйирот бори аввал шаҳрвандон аз давлатҳои хориҷи мамлакат ҳам метавонанд иштирок намоянд. дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. ғолибони даври аввали озмун аз рӯи 4 номинатсия адабиёти кӯдакону наврасон, адабиёти классики тоҷик, адабиёти муосири тоҷик ва адабиёти ҷаҳон ширкат варзиданд. назарсанҷӣ ва баҳои гузоштаи ҳакамон беҳтаринҳоро дарёфт намуда ба даври минтақавӣ ва ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст раҳнамун менамояд.